Алҳамду лиллоҳи роббил оламин вассалоту вассалому ало расулиҳил карим ва ала олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин. Худои меҳрубон хотимаи кори ҳамамона ба хайр гардонад, имонҳомона бо саломат нигаҳ дорад ва Аллоҳи меҳрубон аз ҷамии фитнаҳо, аз ҷамии бадгумониҳо мову шуморо Худованд ҳифз намояд. Аллоҳро дуо кунем, ки ҷамии мусофирҳое ки дорем, Аллоҳи меҳрубон сафарҳошона ба хайру бобарор бигардонад, бо сиҳату саломат ба ватану ба манзилу ба назди аҳл аёлшон Аллоҳи меҳрубон бирасонем. Худованда дуогӯ ҳастем, ки гузаштагонмона раҳмату мағфират, бемориҳомона шифои комил диҳад. Худованд дар ин мулки мову шумо, дар ин диёри мову шумо ҳамеша ин неъмати осудагиву оромиро Худои меҳрубон ҷовидонӣ нигаҳ бидорад. Аллоҳи меҳрубона дуогӯ ҳастем, ки майлҳомона хоҳишомона бо ба динаш зиёд бигардонад. Бародарони азиз ва гиромӣ, ман як навореро тамошо кардам, ки дар болои ӯ расми ман аст ва расми шайхи Абдуқудуси Деҳқон, ки аз шабакаҳои Висоли Ҳақ дар саволу ҷавобҳо баромад мекард. Шояд ҳозирам баромадҳошон бошад. Дар як навори дигар расми ман аст ва расми Убайдуллои Мутаваккил, Аллоҳ раҳматшон кунад. Шунидем, ки мақсад ана дар ҳамин давраи ҳукуматдориҳои толибҳо кушта шуд. Сурати ӯ, сурати ман ва сурати боз ҳамон Абдуқудуси Деҳқон. Ва дар рости сурати ман бо гӯем ранги сурх крест мондагиву ва дар рости суратҳои онҳо инхел бо ранги сабз аломатеро мегузоранд, ки дуруст бошаду ҳақ бошад. Ҳамин аломата дар рости ҳамун суханҳои ҳақ мегузоранд ва номи мавзӯъро мондан Аллоҳ дар болои арш аст. Бо нависонданд, ки э ҳоҷи Мирзои бечора, бидон ки Аллоҳ болои арш аст. Бародарони азиз, бовар кунед, ман хоҳишум набуд, ки дар ҳамин чиз ягон суҳбате дошта бошум, зеро ки алҳамдулиллоҳи роббил оламин он ақидаеро, ки соҳиби чор мазҳаб дорад, чи аз ҷаноби Абу Ҳанифаву имом Молику имом Шофию имом Аҳмади Ҳанбал, мо ҳам пайравӣ аз ҳамин соҳибои мазҳаб дорем. Чӣ гунае ки далелҳову ҳуҷҷатҳоеро, ки ин азизои Худо оварданд, ки ҳама саршори оятҳои Қуръон ва ҳадисҳои Пайғамбар ҳаст, мо аз ӯ пайравӣ дорем. Лекин ман дар як чиз каме нороҳат шудам, ки вақте мисли Абу Убайдуллои Мутаваккил ё мисли шайхи Абдуқудуси Деҳқон, ки илм доранд, беилм нестанд, илм доранд, фаҳмиш доранд, дарк дорану, лекин росто гӯем, туҳмат бар соҳибои мазҳаб мезананд, туҳмат мекунанд, ё ин ки он чизеро, ки дар зоҳири ҳамон матн мехонанд, барои фоидаи худшон будагира, агарчанде ки бардошти ғалат кардагианд, аз ҳамун ибора истифода мебарану, вале ҳақиқате, ки дар зери ҳамун ибора ҳаст, ӯро пинҳон нигаҳ медоранд. Баъдан мардуми мо ки вақте гӯш мекунанд, Абу Ҳанифа ин хел гуфт, Имом Шофӣ ин хел гуфт, Аллоҳ Арраҳмону алал арши иставо гуфт, вақте инҳоро ки мардуми мо гӯш мекунанд, азбаски савод надорен, азбаски дониш надорен, фикр мекунем ки сухани инҳо ба ҳақиқат наздик аст. Вале не, бародарони азиз, ҳар чизеро ки то имрӯз ман гуфтам, ҳар масъалаеро ки барои шумо хабар додам, то ман ӯро таҳқиқ накунам, то ӯро мақсад аз назари соҳиби мазҳабмон агар нагзаронам, ман ӯро ҳаққи баён кардан надорам. Бародарои азиз ва гиромӣ, имрӯз баъзе бародарои моро бо як калима ё як ҷумлае инҳо ба дасти худшон гирифтанд. Яъне сухани мазҳаба як тараф мону аз Қуръону аз ҳадис барои мо суҳбат кун, ҳолон ки намедонанд ки ё медонанд, вале аз нафрати зиёдчун ки Абу Ҳанифа ҳаст, Имом Молик ҳаст, ҳар кадомиш ки бошад, ино аз пеши худ чизе гуфта наметавонанд. Барои ҳамин яке аз туҳматҳое ки ҷаноби Аллоҳ раҳматш кунад Абу Убайдуллои Мутаваккил ё ҷаноби Абдуқудуси Деҳқон ва дигар уламое ки ҳоле дар ҳамун Ютуб шумо нависен Аллоҳ дар куҷост, бисёре аз нафарҳо мебарояну бадбахтӣ дар чи аст ки аз номи мазҳаб гап мезананд. О ҷавонмардену олимен, ақидаи худтона гӯен, гӯен ки хай пирои мо, устодои мо ҳамира мегӯянд. Чӣ дар кор суханеро ки дар пои Абу Ҳанифа мебанден, дар пои Имом Шофиӣ мебанден? Ҳатто дар баромадошон гӯш кунем, ҷаноби Абдуқудус мегӯяд ки тамоми мазоҳиби арбаа, яъне ҳамин чор мазҳаб, тамоми аҳли муҳаддисин, тамоми аҳли суннати валҷамоа бар ҳамин ақидаанд ки Худованд дар болои арш ҳаст. Суханша гӯш кунед, яъне дар болои арш ҳаст ба маънои дар болои арш Аллоҳи меҳрубон қарор гирифтагӣ аст. Ин бародари азиз ва гиромӣ ҳақиқатан дар ҳаққи чор мазҳабу дар ҳаққи бисёре аз муҳаддисин ин туҳматай. Барои ҳамин ҳаргоҳе ки ҳар масъалаеро ки мегӯянд, хеле бо диққат бародарони азиз, ман ку иншоаллоҳ дар байни мардумем, дар байни мисол алалхусус мардуми тоҷикистонем, мебинем шукри Аллоҳ ки сухани инҳо дар инҳо ҳеҷ асарам намекунад. Инҳо шукри Худо ки фаҳмишошона гирифтанд. Вале барои баъзе нафарҳое ки шояд аз ҳамин масъала огаҳӣ надорен, шуморо барои шумо ман мехонам ҳозир ҳамун масъалаеро ки шайх Абдуқудуси Деҳқон ё ҳамун Абу Убайдуллои Мутаваккил ай фиқҳи абсати Абу Ҳанифа гап мезананд. Мегӯянд ки ҷаноби Абу Ҳанифа дар фиқҳи абсатш гуфтааст ки касе гӯяд ки ман намедонам Аллоҳ дар осмон аст ё дар замин, ӯ кофир аст. Бародарони азиз, ин ибора дар фиқҳи абсати Абу Ҳанифа ҳаст, ҳамин сухан ҳаст, вале ин чӣ маъне дорад? Чӣ маъне дорад? Оё мешавад ки бо ҳамин сухан мо гӯем ки Худованд дар болои арш аст? Не, бародари азиз, ин маънои ӯра надорад. Инҳо медонанд ки ҳамин маънора надорад, лекин инҳо маънои асосиро намегӯянд. Дар назари ҳар касе ки гӯш кунад, Абу Ҳанифа гуфтааст ки ман намедонам, касе гӯяд намедонам ки Худо дар замин аст ё дар арш, кофир мешавад. Мегӯяд яқинан гап гапи ҳамин шайхай, ина Абу Ҳанифа гуфтай, лекин намедонанд ки Абу Ҳанифа дар зери ин баёнаш чӣ матлаб дорад, чӣ мақсад дорад. Ҳар як китобҳо бародар ба худшон бо шарҳҳо доранд, маъноҳо доранд. Як Саҳеҳи Бухориро бубин, чанд шарҳ дорад. Як китоби Мухтасар Виқояро бинен, чанд шарҳҳо дорад, инҳоро шарҳ додагианд. Барои ҳамин, бародарони азиз ва гиромӣ, дар ҳар як расонаҳо аҳамият битен. Ҳамун расонаҳое ки мисли намун Тавҳид асту Имони Зулол асту дигар дигар номаҳое ки гузоштану фақат коршон иғвоандозӣ ҳаст, тӯҳмат задан ҳаст, шумо аз суханҳои ино бисёр эҳтиёт кунед. Бародарои азиз, ман ҳамира, бовар кунем, ба хотири он мегӯям, ки шуморо суҳбатҳои ҳамин одамо гумроҳ накунад ё шуморо мақсад аз он илму донише, ки алҳамдулиллоҳ имрӯз уламои Тоҷикистон доранд, хуб, шуморо водор накунанд, ки гӯё ки инҳо намефаҳманд ё инҳо бесаводанд. Не, шумо ин чизҳоро қабул бояд надошта бошед. Биен, ҳамун фиқҳи абсате, ки Абдуқудуси Деҳқон мегӯяд, ман барои шумо ҳамра хонум. Пеш аз оне ки ман ира мехонум, шумо инҷа як наворе, ки ҳамун навора ман ба шумо мемонум, шумо ҳамун навора гӯш кунен аввал, ку ҳамин мардак дар рости фиқҳи абсат чӣ мега, яъне ҳамун китоби фиқҳи дар фиқҳи ҳанафӣ мегӯяд, муроҷиам фиқҳи абсатай. Ва мақсад боз дар унҷа суолш мекунанд, ки Имом Шофииам ҳамин гапа задааст, ки касе гӯяд, ки Худованд макон дорад, кофир аст. Сухани Шофиирам рад мекунад, ҳолон ки Шофиӣ гуфтагӣ аст ин гапа, вайам рад мекунад, ки Имом Шофиӣ чизе нагуфтааст. Биё, аввал навора гӯш кунен, бародаро, баъдан ман ай ҳамун ибораҳое, ки фиқҳи абсат мегӯянд, ман барои шумо мехонам, то барои худтон маълумот. Ҳеҷ гоҳ ира қабул мо надорем, ки Худованд дар арш қарор гирифт ё нишаст. حتی در کتاب های فقهی و از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نقل شده که اگر از کسی پرسیدند که آیا الله روی عرش هست یا خیر، اگر جواب بدهد که من نمیدانم که الله روی عرش هست یا خیر، چنین انسانی کافر می شود. زیرا که در آیات متعددی در چندین مورد در قرآن کریم صراحتا الله متعال میفرماید که الرحمن علی العرش استوی، الله متعال بر روی عرش است. Ягон мазҳаб, на ҳанафӣ, на моликӣ, на шофӣ, на ҳанбалӣ, ҳеҷ кадом инҳо қарор гирифтани Худованда дар арш қабул надоранд. این عقیده که الله متعال بر روی عرش هست و بر بالای آسمان ها هست، عقیده تمام ائمه محدثین و ائمه فقهای اربعه اهل سنت و الجماعت، امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی و امام احمد ابن حنبل هست و عقیده شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه در این مورد دقیقا همان عقیده ائمه مذاهب اهل سنت و الجماعت است. سال بعدی در مورد این گفتن که امام شافعی رحمت الله علیه در کتاب خودش گفته است که کسی که بگوید الله بر عرش است کافر است و ابن تیمیه این اعتقاد را داشته. این حرف درسته یا نه؟ امام شافعی رحمت الله علیه چنین حرفی رو نزدند. تمام امامان اهل سنت و الجماعت، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و امام شافعی، مالک، احمد ابن حنبل، تمام این بزرگواران عقیده داشتند که الله متعال بر روی عرش هست. حتی در کتاب های فقهی و از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نقل شده که اگر از کسی پرسیدند که آیا الله روی عرش هست یا خیر، اگر جواب بدهد که من نمیدانم که الله روی عرش هست یا خیر، چنین انسانی کافر می شود. زیرا که در آیات متعددی در چندین مورد در قرآن کریم صراحتا الله متعال میفرماید که الرحمن علی العرش استوی، الله متعال بر روی عرش است. این تصریح قرآن هست و دلایل بسیار زیادی در این زمینه وجود دارد که الله متعال بر روی عرش و بر بالای آسمان ها هست و این عقیده تمام ائمه اربعه اهل سنت و جماعت هست و امام شافعی هم این عقیده را داشتند و شیخ الاسلام ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب و عموم اهل سنت و الجماعت نیز همین عقیده را دارند، به استثنای یک تعدادی از متکلمین که صفات الله متعال را در واقع توجیه میکنند و تعویل میکنند که استوا را به معنی استولا میگیرند که اونم یک محظوریت شرعی دارد و که از نظر لغتی و لغوی و از نظر شرعی امکان ندارد که ما استوا را به معنی استولا در واقع ترجمه بکنیم. این فقه ابسط جناب ابو مطیع بلخی از جناب ابو حنیفه به صورت ذیل آورده است: قال ابو حنیفه من قال لا اعرف ربی فی السماء او فی الارض فقد کفر و کذا من قال انه علی العرش. ولا ادری العرش او فی السماء او فی الارض. عباره‌های همون فقه ابسطه. چی میگه؟ اگر شخصی بگوید که من نمیدانم الله من در آسمان است یا در زمین، پس در حقیقت او کافر است. این چونین برادر از ببیننده که این عباره رو من برای شما از زبان علما، دانشمندها، انمون محدثین، مفسرین که میگن، همونها معنا میکنن که آیا این سخن ابو حنیفه چیه که من نمیدانم که الله من در آسمان است یا در زمین، او کافر میشود. انا با همین عقیدش کافر میشود. در دوام ببینیم با چی میگه ابو حنیفه. میگوید که وکذا من قال انه علی العرش. ببینید، پس این چنین میگه کافر میشود که شخص گوید که الله بر روی عرش است و نمیدانم که عرش او پروردگار من در آسمان است یا در زمین. شما بینید برادرها، این سخن در مقابل اگر به تعبیر همون شیخ عبدالقدوس دهقان کنیم، الکی جمله دوم تضاد به جمله اول، مقابله. زیرا در یکم گفت که من نمیدانم که پروردگارم در آسمان یا در زمین، او کافره. در دویم عبارش این چنین گوید که اگر خداوند بر بالای عرش است ولیکن نمیدانم که عرش در زمین است یا در آسمان، این حالت هم کافره. بینیم برادر عزیز و گرامی، انا در خود همین کتاب فقه ابسط برادرها وقتی این عباره را میخوانه و دیگه عباره دیمش نمیخوانه، در همین کتاب فقه ابسط بابی هست به نام باب الصفات. ببین از صفات های الهی گپ میزنه در باب صفات. وقتی ابو مطیع میگه در مسئله جا و مکان متصف بودن الله از امام اعظم سوال میکند، ابو مطیع بلخی انکو بینین در همین باب صفات ده از ابو حنیفه چی سوال میکند؟ قلتو، ابو مطیع میگه که من گفتم ارأیت لو قیل این الله تعالی فقال یقال له كان الله تعالى ولا مكان كان قبل أن يخلق الخلق كان ولم يكن أين ولا خلق ولا شيء وهو خالق كل شيء. ابو مطیع بلخی چی گفت؟ میگه گفتم که از امام اعظم پرسیدم الله در کجاست؟ برادران خوب اهمیت در همین کتاب فقه ابسطه که بسیار یا اینام ابو حنیفه گپ میزنن. میگه وقتی ابو حنیفه را پرسیدم که الله در کجای؟ ابو حنیفه چی گفتن؟ در جواب همون سوال کننده الله در ازل بود، یعنی در اول الله مهربان بود، در ابتدا الله بود ولی جای و مکان نبود. ابو حنیفه میگه یعنی الله وقتی وجود داشت، ببین وجود ازلی که داشت، در زمانی که الله بود جای و مکان نبود. او تعالی پیش از آنی که خلقت را بیافرد بی جای و بی مکان بود. زمانی که الله مهربان تمام آن چیزی که امروز هست، زمین، آسمان، آب، ستاره، هر چی باشد، پیش از آنی که اینها را بیافرد خودش بود. بینین و جای و مکان نداشت. وقتی اینها را می آفرید جای و مکان نداشت. و بعدی ببینین، و بعدی معنای همین عبارایی که من از باب و صفات همین فقه ابسط خواندیستم، و بعد آفرینش جای و مکان با همان صفت ازلی خیش بدون تحول و تغییر باقی است. چی خیلی که در اول بود جای و مکان نبود، همه را آفرید، باز به همو بگیم اوله خود باقی است و نیاز به مکان و به جای ندارد. الله تعالی در ازل بود ولی نه مکان بود و نه مخلوق نه چیزی دیگری، و او آفریدگار تمامی اشیا است. برادرای عزیز، اگر به شرطی که در فقه ابسط بین در بابهای دیگرش اگر Гӯӣ ки намедонам Аллоҳ дар осмон ё дар замин, ба гуфти яку ҳамо бардоште ки Абу Абдуқудуси Деҳқон кай кофир мешай. Бо дар дигар варақш Абу Ҳанифа чаро ин суханҳоро мегӯяд, ки Худои меҳрубон замоне буд, макон набуд, дар азал буд ва дар азал боқӣ монд. Оё чаро Абу Ҳанифа як суханш ба як сухани дигараш муқобилай? Бинак, бародарои азиз, нафарҳое ки худи ҳамин суханеро ки Абу Ҳанифа гуфтааст, ки ман агар шахсе гӯяд намедонам ки Аллоҳ дар осмона ё дар замин, ӯ кофирай, маънои ҳамин калима чиай? Маънои ҳамин сухани Абу Ҳанифа чиай? Аввалан, ҷаноби имом Иззуддин ибни Абдусалома, ки яке аз уламои бузурги имом Шофиай, мегӯяд ки зукира ашшайх ал-имом ибну Абдисалом фи китоби Ҳалуррумуз, дар китоби Ҳалуррумузуш, аннаҳу қол ал-имом Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ: ман қола ло аърифу Аллоҳ таоло фи самои ва ҳува ам фил арз фақад кафара. Мегӯяд ҷаноби Абу Ҳанифа, ҳами ҷаноби имом Иззуддини ибни Абдусалом маъно кардесай, бародарон. Мегӯяд, ҳаминҷа Абу Ҳанифа гуфт, ки касе гӯяд ман намедонам Аллоҳ дар осмонай ё дар заминай, медонем ки маънои ҳамин калима чи аст, маънои ҳамин ҷумла чи аст? Гуфтанд, ки Абу Ҳанифа гуфт, ӯ кофир аст, зеро ин ки ин сухани нодуруст гумони ҷой ва макон доштани Аллоҳро дар зеҳни одам пайдо мекунад ва ҳар касе дар шаъни Аллоҳ чунин гумон дошта бошад, пас ӯ мушаббиҳаву муҷассима аст. Имом Иззуддини ибни Абдисалом, ки яке аз олимои хеле бузург ҳаст, мегӯяд, ин сухани Абу Ҳанифа, ки мегӯяд ман шахсе гӯяд намедонам Аллоҳ дар осмона ё дар замин, ӯ кофир мешавад, зеро мегӯяд, ҳамин сухана касе агар дар зеҳнаш биёрад, дарҳол дар зеҳнаш як чизи нодурусте ҷо мегирад, яъне Аллоҳ дар замин бошад ё дар осмон, яъне дар хаёли инсон, мегӯяд, макон пайдо мешавад. Бинен, дар хаёлат, мегӯяд, макон пайдо мешавад, яъне Худои ман дар замин боша ё дар осмон. Бин, дар яке аз ҳамин хаёли тай, дар осмона ё дар замин, вақте дар хаёлат ки Худованда дар яке аз ҳамин қарор додӣ, ё дар осмон ё дар замин, албатта, яъне ту ба ӯ нисбати макон додӣ. Мега, маънош ина. Пас вақте ба Худованд, мега, нисбати макон ки додӣ, ту мешавӣ кофир. Бародари азиз, ин имом Иззуддини ибни Абдисалом куҷо, ҷаноби мақсад бигем ки шайх Абдуқудуси Деҳқон куҷо, дар агар донишу дар фаҳмиш агар мо баробар кунем. Ҳамчунон, бародари азиз, ҳамин ақидаеро ки ҷаноби ибни Абдисалом барои мо маъно кардан, имом Аҳмади Рифоӣ дар китоби худаш, ҳамчун Тақиюддини Ҳиснӣ, ҳамчунон Улвон ибни Саиди Аътияи Ҳамавӣ, инчунин Шамсуддини Рамлӣ, бародарои азиз, ин хеле олимои калонанд. Ҳамаи инҳо, бародарои азиз, бар ҳамин ақидаанд, ки яъне дар хаёли инсон вақте макон ки меояд, ба ҳамин хотир одам кофир мешавад. Ин аст, бародарои азиз, он тӯҳматеро ки бигем дар рости ҳазрати имом Абу Ҳанифа карданд, ки дар фиқҳи абсатш чунин. Бале, дар фиқҳи абсат ҳаст, лекин он маъноеро ки шумо мекунед, шумо нодуруст маъно мекунед, шумо хато маъно мекунед, ё медонену пинҳон мекунед, ё шояд надонен. Марҳамат, ба ҳамин уламое ки маъно карданд, шумо дар ино муроҷиат кунед. Ҳар кадом инҳоро метавонед ки шумо дар китоб, ҳатто инҷо да ман нигоҳ кардам, ҷаноби аллома фақеҳ Абулмаҳосин Муҳаммади Қовуқчӣ, инам ҳазратам сухани Абу Ҳанифаро гуфтааст, ҷоиз нест гуфтааст, гуфта шавад ки макон ва ҷои Аллоҳро касе намедонад ҷуз Таоло, зеро барои Аллоҳ васфи макон кардан аслан ҷоиз нест ва ҳар шахсе бигӯяд ки ман намедонам Худо дар осмон аст ё дар замин, кофир мешавад, ба хотири оне ки ӯ яке аз осмон ва заминро ҷой ва макон барои зоти ақдаси илоҳӣ қарор додааст. Бинед, барои чӣ кофир мешавад? Барое ки яке аз ин дура, ё замина ё осмона, вақте барои Худо ки мақсад ҳамчун иқрор мешавад, ки гӯё Аллоҳ макон дорад, ба ҳамин хотир кофир мешавад. Инҷа маънои ӯ нест, ки яъне ман намедонам Аллоҳ дар осмон ё дар замин, гӯё ки Аллоҳ бар болои арш бошад. Ин маъноеро надорад. Ҳатто ҷаноби имом Шофирам ин дар ин китоб, бародаро, чор мазҳаб ҳар чорш ақидаош аст. Худи ҳамин фиқҳи акбар, чӣ хеле ки Абу Ҳанифа фиқҳи акбар дорад, имом Шофиӣ ҳам фиқҳи акбар дорад. Дар фиқҳи акбари имом Шофиӣ, бародаро, бинед чӣ омадааст: واعلموا أن الله تعالى لا مكان له والدليل عليه هو أن الله تعالى كان ولا مكان فخلق المكان وهو على صفة الأزلية كما كان قبل خلقه المكان. Ин сухани имом Шофиӣ. Имом Шофиӣ чӣ мегӯяд? Бидонед, ки Аллоҳи меҳрубон, офаридагор, беҷой ва бемакон аст. Далел барои исботи ин гуфташ, мегӯяд, Аллоҳ дар азал буд, дар ҳоле ки ҷой ва макон набуд, сипас ҷою маконҳоро офарид. Ӯ таоло бар ҳамун сифати азалие, ки қабл аз офариниши маконҳо дошт, ба ҳамун ҳолати худаш боқӣ монд. Ин сухани имом Шофиие. Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, яъне дар ҳар як масъалаҳо хеле бояд мо бо аҳамият бошем ва ҳар як китоберо, ки инҳо ном мегиранд, то агар таҳқиқ накунем, ҳар оятеро, ки инҳо маъно мекунанд, то аз нигоҳи муфассиро набинем, дарав нагем, бародаро, ки ина оята овард ку, ина ҳадиса овард ку. Аз ин лиҳоз бисёре чизҳое ҳастанд, бародаро, инсонҳо барои фоидаи худшон ё барои пешбурди ҳамон ақидаи худшон дурӯғ ҳам мегӯянд, тӯҳмат ҳам мезананд, ҳар як кора карданшон имкон дорад. Ин буд, бародарои азиз, анамун бардоштеро, ки гӯем, уламои мо кардан дар гирди сухани имом Абу Ҳанифа, ки дар фиқҳи абсад гуфта забондарозӣ мекунанд. Абу Ҳанифа, сухани Абу Ҳанифа аст. Ман барои шумо маҷбур шидам, бародарои азиз, ки ин сухана гуфта гузарам. Худои меҳрубон шуморо ҳифз кунад, бародаро, ва Аллоҳи меҳрубон бозам тавфиқомона зиёд кунад, имономона комил кунад ва аз ҷамии ин фитнаҳо, аз ҷамии ин бадгумониҳову аз ҷамии ин туҳматҳо Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мову шуморо ҳифз фармояд. Аллоҳи меҳрубон хотимамона ба хайр, имономона бо саломат нигаҳ дорад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту.